хабарнигорони озодӣ барои пайдо кардани хабару маълумоти наву тоза заҳмати зиёд мекашанд. иттилои пайдо кардаи онҳо гоҳе ҳам вокуниши ҷиддии ҷомеаро ба дунбол дорад. бархе аз он гузоришҳо ба сарнавишти инсонҳо таъсир гузошта рӯзгори гурӯҳеро тағйир медиҳанд ё ҷараёни воқеаву ҳодисаҳоро дигар мекунанд. дар соли 2021 хабарнигорони озодӣ аз эҳтимоли тахриби хонамузеи Садриддин Айнӣ, асосгузори адабиёти муосири тоҷик ва қаҳрамони Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе гузориш таҳия карда буданд. рӯи ин миз қаҳрамони Тоҷикистон, адиб ва олим, бунёдгузори адабиёти навини тоҷик Садриддин Айнӣ солҳои ахири зиндагиаш машғули эҷодиёт буд. пас аз 43-юмин солгарди таъсисёбии осорхонаи ӯ дар шаҳри Душанбе, он бо хатари тахриб ва кӯч додан рӯбарӯ шудааст. бино ба санаде ки дар ихтиёри Радиои Озодист, Амирхон Қурбонзода, муовини аввали шаҳрдори Душанбе, дар як номаи расмӣ аз 16 сентябри соли ҷорӣ аз Фарҳод Раҳимӣ, раиси Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, хостааст ки осорхонаи якошёнаи устод Садриддин Айнӣ, воқеъ дар кӯчаи Саид Носири шаҳри Душанбе, дар масоҳати 0,120 гектар қитъаи замин ҷойгир буда, зарурати кӯчонидан ва ба ҷои мувофиқ ҷойгир намудани осорҳои хонаи мазкур ба миён омадааст. дар ҷавоб Фарҳод Раҳимӣ навиштааст: Академияи Миллии илмҳо мувофиқи мақсад медонад ки аввал осорхонаи нави устод Айнӣ ба таври замонавӣ, масалан дар боғи устод Айнӣ сохта шавад ва сипас нигораҳои осорхонаи мавҷуда ба он ҷо кӯчонида шавад. нашри ин гузориш вокунишҳои зиёди ҷомеаи фарҳангиро ба дунбол дошт. иттиҳодияи нависандагони Тоҷикистон, иттиҳодияи меъморони Тоҷикистон, иттиҳодияи осорхонаҳои Тоҷикистон ва бунёди адабӣ ба номи Айнӣ бо ирсоли як нома аз Раиси ҷумҳури Тоҷикистон хостаанд ки монеи тахриби хонамузеи Садриддин Айнӣ, бунёдгузори адабиёти муосири тоҷик дар маркази шаҳри Душанбе шавад. мо дар мактуб хоҳиш кардем ки бояд хонаи устод Айнӣ кӯчонда нашавад, зеро ин хонамузей ягона қадамгоҳи устод Садриддин Айнӣ аст ки мо дар пойтахти кишварамон дорем. вокуниши ҷомеа ва дархости фарҳангиён ба хабари эҳтимоли тахриби хонамузеи Садриддин Айнӣ дар маркази шаҳри Душанбе шаҳрдориро водор кард ки қарори худро бознигарӣ кунад. қарори шаҳрдори Душанбе дар бораи накӯшондан ва дар ҷои худ боқӣ гузоштани хонамузеи Садриддин Айнӣ имрӯз 19 ноябр содир шуд. бар асоси ин қарор акнун хонамузеи устод Айнӣ дар ҷои худ мемонад ва мақомот муваззафанд ки атрофи онро ҳифз карда гулкорӣ намоянд. дар шаҳри Турсунзода як деҳае ҳаст ки бо гузашти ҳудуди 10 сол аз бунёди нахустин манзилҳои ин деҳа ҳатто хати барқ ва оби ошомиданӣ надоштанд. сокинони он ба ҳар сурат обро аз канори дуртари деҳа мекашонданд, аммо рӯзгорашон дар торикӣ мегузашт. хабарнигорони озодӣ дар интиҳои соли 2020 аз рӯзгори мушкили сокинони он деҳа гузориш таҳия карда буданд. сокинони қисмати навбунёди деҳаи Сато Раҷабови шаҳри Турсунзода чанд сол аст дар болои теппаҳои беобу бебарқ зиндагӣ доранд ва манбаи нуру рӯшноӣ дар хонаҳояшон ҳанӯз ҳам шамъи бобоист. шам қатъи зиндагӣ кард. корам нест. 10 сол пеш ба 40 хонавода дар ин теппаҳои беоб замини хонасозӣ доданд. теъдоде аз сокинони маҳаллаҳои атрофи Турсунзода омаданду манзил бунёд карданд. тақрибан 10 хонавода ҳоло инҷо зиндагӣ доранд. азбаски инҷо хати барқу об надорад, теъдоди зиёди сокинон аслан ба қитъаи заминашон даст назадаанд ё танҳо пойдевор сохта сохтумонро қатъ кардаанд. свит нест, об қийнай, мактабам бачаҳо мера, мактаба қийнай, зимистонда қийнайда. пас аз нашри ин гузориш, вокуниши мақомоти шаҳри Турсунзода ба мушкили бебарқии сокинони деҳаи Сато Раҷабов хеле сарӣ буд. аллакай дар рӯзҳои нахустину сарди соли 2021 ки хабарнигорони озодӣ дубора аз ҳоли сокинони он хабар гирифтанд, онҳоро дар гармиву рӯшноӣ пайдо карданд. дар ин рӯзҳои зимистон деҳаи навбунёди Сато Раҷабови шаҳри Турсунзода дар оғӯши барфу сардии шадид аст.
аммо сокинонаш мегӯянд дигар чунин сардиҳо барояшон мушкили ҷиддӣ эҷод намекунад, зеро пас аз солҳои интизорӣ мақомоти шаҳри турсунзода ба манзилашон барқ кашиданд ва хонаҳояшон гарму рӯшан аст. чанд сол буд ку свет набуд қишлоғи мода. Мана шумо омадед, баъд қафош раиси шаҳр омад, мана моро чанд қа ёрдам дод. Свет буд ҳамин сол. Рахмат шумо даям, раиси ҳоким даям, раиси шаҳр даям. ҳозир ҳама зимистонда бекор телевизор тамоша мекунам. Бояд чӣ навгарияи Тоҷикистонда ҳамина мебинем. таваҷҷӯҳ ва таҳияи гузоришҳо аз рӯзгору сарнавишти мушкили мардум як бахши муҳими кори хабарнигорони озодӣ дар соли 2021 боқӣ мондааст, зеро аксари сокиноне ки дар рӯбарӯи мушкилоти худ танҳо мемонанд, арзи худро ба озодӣ мерасонанд. ҷомеаи Тоҷикистон ҳам хушбахтона дар сарнавишти сахти мардум бетафовут нестанд ва гӯшае аз рӯзгори мардумӣ ба мушкил дармондаро обод месозанд. зулқадамо абдураҳмонова гап зада наметавонад, аммо аз чеҳрааш маълум аст ки хеле шод аст. 3 моҳ шуд ин зан дар хонаи худаш бо фарзандонаш зиндагӣ дорад. ӯ бо забони худаш мегӯяд ки соли 2021-ро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунад. қарор гузоштааст соли навро бо кӯдаконаш дар манзили наваш бо шукӯҳ ҷашн бигирад. мега зангула хеле гирдои хонаро мекунем, бо чи дар хонамон хеле гардамада чизи ҳастаи ам хеле дорем, хеле рӯзшон мекунем, пичин мекунем, ҳар чиз мекунем. соли 2021 барои Зулқадамо соли сахте буд. бо духтарандараш барои зистан дар манзили шавҳари фавтидааш вориди баҳс шуда буд. аммо баъд аз 2 гузориши радиои озодӣ зиндагиаш кулан тағйир ёфт. чеҳраи гирёнашро ханда иваз кард. аммо Зуҳро Бобоёрова, қаҳрамони дигари радиои озодӣ, ашк мерезад, вале ашки ӯ низ ашки шодӣ аст. чун Зуҳро Бобоёрова солҳост ки соли навро дар дарбадарӣ сипарӣ кардааст. имсол соли навро бори аввал дар манзили худ пешвоз мегирад. Зуҳро низ бо таъкид мегӯяд ки соли 2021-ро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. барои маро 2021 фаромӯш нашонда нест, барое ки ман соҳиби хона шидам, соҳиби бозор да савдо мекунам, озир хай камудӣ ма ёфта буд чӣ кардестам. зиндагии 2 қаҳрамони мо тағйир ёфт. илова бар соҳиби хона шудан, Зуҳро дар бозор соҳиби дукон ва бо тиҷорати хурд машғул аст. Зулқадамо Абдураҳмонова бошад, қасд дорад мисли пештара дар боғчаи хурдакакаш сабзавот кишт карда, молу гов гирифта зиндагиашро пеш барад. дар оғози соли 2021 хабарнигорони озодӣ достони қаҳрамонии як зани бузургсоли ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ дар замони пандемияи коронавирусро ба тасвир кашиданд. бригадаи 17 Муродова, 17 бригада Муродова, ронанда Алиева ба давлат ҳозир шавед. ронанда Алиева ба давлат ҳозир шавед. шарифамо алиева дар миёни 90 ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ дар бемористони истиқлоли пойтахт ягона зан аст. ӯ 65 сол дорад ва дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. 45 соли ахири умрашро пушти чамбараки мошин сипарӣ кардааст. қарор буд Шарифамоҳ ва чанд ҳамкораш дар соли 2021 бознишаста шаванд. пас аз нашри гузориш аз қаҳрамонии ӯ дар замони пандемия тасмим шуд ӯ ва ҳамкоронаш ба корашон идома диҳанд. ҳамчунин мукофот дарёфт карданд. бар изофаи таваҷҷӯҳи зиёди мардум ба ин зани ронандаи ёрии таъҷилӣ,
шарифамоҳ дар соли 2021 вориди феҳристи 50 шахсияти босалиқаи тоҷикистон шуд. ба санад омад мекунем барандаи ҷоизаи топ 50 ронанда Шарифамо Алиева. Марамад апай азиз. Зинда бошин. Муборак бошад. Зинда бошин. Зинда бошин. вокуниши ҷомеаи тоҷикистон махсусан ба хотири кӯмак расонидан ба хонаводаҳое ки мушкилоти рӯзгор доранд қобили ситоиш аст. ҳарчанд ин кӯмакҳо фарқ доранд, аммо хонаводаҳоеро ки ниёз ба дасти ёрӣ доранд роҳбаланд ва ба зиндагӣ дилгар мекунанд. хабарнигорони озодӣ дар соли 2021 ду гузориш аз сарнавишти ду нафар дошт ки бо кӯмаки ҷомеа дар рӯзгорашон дигаргунии мусбӣ ворид шуд. خبرنگاران رادیوی آزادی روز به این خانه آمده بودند که سفرماه تولد شد. سفرماه حالا 5 ماهه است. گزارش آزادی بخشیده به روز بین المللی مهنت کودکان بود و از زندگی محمد رضوان برادر سفرماه نقل میکرد. قهرمان گزارش ما به فروش آب گازناک مشغول بود و روزانه 40 سامانی پیدا میکرد. به خاطر تامین خانواده مجبور بود که به این مبلغ قناعت کند. بعد گزارش رادیوی آزادی خیرخواهان به کمک این عائله شتافتند. به گفته مادرش از حساب این کمک ها برای پسرش شناسنامه و بلیط گرفته او را به روسیه روان کرد. امید داریم که در سال نو 2022 خبرنگاران آزادی از سرنوشت‌های جالب و دستاوردها و موفقیت و قهرمانی‌ها گزارش تهیه می‌کنیم و در این سال برایتان روز و روزگار آسوده و صحتی کامل تمنا داریم.